الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على إمام الموحدين الذي بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى این حلقه 19 از آموزش توحید است و إن شاء الله تعالی در این حلقه نیز به شما معنای توحید را بیان خواهیم نمود. در حلقه گذشته ما به شما حدیث را بیان نمودیم که امام مسلم رحمه الله روایت نموده اند و در کتاب صحیحشان، یعنی در کتاب صحیح مسلم این حدیث ذکر شده است. حدیث را روایت میکنند از ابی مالک الاشجعی از پدرش. پدرش صحابه بود. ابی مالک الاشجعی از پدرش روایت میکند که قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند: من قال لا اله الا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله. رواه مسلم. هر کسی که لا اله الا الله را بگوید، معنایش نیست معبود برحق بجز الله را بگوید، و بعد از این به همه آن چیزهایی که بجز الله پرستیده می شود، عبادت کرده می شود، کفر ورزد، به طاغوت کفر ورزد، مالش و خونش حرام است و حساب این انسان در نزد الله است سبحانه و تعالی. علمای سلف این امت، علمای اهل سنت و الجماعت میگویند که این حدیث از همه بزرگترین حدیثی که معنای لا اله الا الله و معنای توحید را بیان میکند. شما خوب دقت بدهید که با تلفظ کردن لا اله الا الله انسان خونش و مالش حرام نمیشود، یعنی مسلمان نمیشود. همان وقت خون یک انسان و مال یک انسان برای مسلمان حرام است که و مسلمان باشد. و البته کافرها هم بعضی از نمودهایش که شرط شروط دارد. یعنی همان وقت انسان مسلمان می شود که فقط لا اله الا الله را تلفظ بکند و با همین چیزی دیگر لازم نیست بگوید. کسی این سخن را گفت این از اهل بدعت است، از گمراهان است. چرا که این حدیث بیان میکند که با تلفظ لا اله الا الله، فقط با تلفظ کردنش، حتی با شناخت معنای لا اله الا الله، حتی با اقرار کردن لا اله الا الله و تصدیق کردنش، یعنی به زبان لا اله الا الله را بگویید، معنیش را بفهمید، به قلب اقرار بکنید و تصدیق بکنید که این قول قلب است، و حتی بعد از این بجز الله کسی دیگر را عبادت نکند، یعنی مشرک هم نباشد، با همین هم مسلمان نمی شود. باید بر ضم این، بر اضافه همه این، کفر بر طاغوت ورزیده باشد. یعنی لا اله الا الله را تلفظ میکند، معناش را میفهمد و میشناسد، اقرار میکند به قلبش و تصدیق میکند و شرک را ترک میکند و کفر بر طاغوت میورزد. کفر بر طاغوت میورزد یعنی چی؟ کفر بر طاغوت میورزد یعنی طاغوت را ترک میکند. طاغوت چیست؟ کل ما عبد من دون الله، همه آن چیزی که بجز الله عبادت کرده میشود، و هو من راض، و هو راض، در حالتی که خود همون چیز راضی است. و البته ما حلقه های گوناگون 31 حلقه پی هم خاص در مسئله طاغوت تسجیل نموده ایم. حتما باید گوش بکنید، این فرض عین است که هر انسان کفر بر طاغوت ورزد. ما بیان نمودیم که طاغوت ها طاغوت معنوی هست، طاغوت جمادی هست و طاغوت جاندار است. یعنی طاغوت جاندار به مانند انسان ها، حاکم، هر حاکمی که بغیر حکم الله حکم میکرد این طاغوت است. итоат кардани ин тоғут тоғутпарастӣ аст. Ҳар касе ки аз ҳадди куфр мегузарад, тоғут аст. Ҳар касе ки иддаои илми ғайб мекунад, ин тоғут аст. Ин соҳирону ҷодугарону фолбинон ҳамаш тоғут аст. Итоат ба ҳамонҳо кардан, ҳамонҳоро тасдиқ кардан тоғутпарастӣ аст. Ин суфиҳои ғулоти мушрики қубурие ки худашро авлиёуллоҳ мегӯяду ба ширк даст мезанаду ба куфриёт даст мезанад, инҳо тоғут аст. Пайравӣ аз онҳо тоғутпарастӣ аст. Қабрпарастӣ ин тоғутпарастӣ аст, чаро ки ин қабрҳо тоғут аст. Тоғути бигӯем беҷон, ба монанди сангу дарахту мазору инҳо тоғутҳо аст, ҳамаш тоғут аст. Инҳо ҳар касе ки ба назди онҳо меравад, тоғутпараст аст. Тоғути маънавӣ ба монанди, субҳаналлоҳ, имрӯза бибинем тоғути демократия, тоғути илмонӣ, либерал, секуляризм. Касе эътиқод бикунад, ки инҳо ҷоиз аст, инам тоғутпараст аст, чаро ки инҳо тоғут аст аз назари амалӣ ҳам ва эътиқодӣ ҳам. Пас тарк намудани тоғут, тарк намудани илоҳҳои ботил, ҳар чизе ки ба ҷуз Аллоҳ парастида, итоат карда, муҳаббат карда мешавад, тарк намудани ин илоҳҳои ботил ё ки тавоғид фарзи айн ба ҳар як мусалмон аст. Ва ҳамон вақт ла илаҳа иллаллоҳ қабул мешавад, ки анамин тоғут бояд тарк карда, куфр варзида шавад. Куфр бар тоғут яъне чӣ? Тарк намудани тоғут, дур шудан аз тоғут, иҷтиноб намудани тоғут, бад дидани тоғут, эътиқод намудан ба ботил будани тоғут. Ҳатман бояд инсон эътиқод бикунад, ки ҳар як тоғуте ки аст, ин ботил аст, ин мустаҳиқи ибодат нест, ин заиф аст, ин дӯсти шайтону аз шайтон аст. Ва нобуд кардани тоғут дар ҳолати қудрат, агар қудрат бошад, дур намуданаш, дашном додану таҳқир намуданаш, чӣ хеле ки шайх Сулаймони Саҳман раҳимаҳуллоҳ ва дигар уламои Наҷд зикр мекунанд. Баракаллоҳ фикум. Пас ҳар касе ки куфр бар тоғут надошта бошад, куфр надошта бошад ба ҳамаи он чизҳое ки ё ба ҳар он чизе ки юъбаду мин дуниллаҳ, ба ҷуз Аллоҳ парастида мешавад, куфр надошта бошад, ё ки шак дар масъалаи тоғут дошта бошад, ба тоғуте шак дошта бошад, яъне тоғути муайян. Бале, тоғуте ки номуайян бошад, дар ин масъала шак куфр нест. Тоғуте ки номуайян бошад, аммо тоғуте ки муайяну маъруф бошад, аммо куфр наварзаду шак дошта бошад ё ки таваққуф дар куфр бикунад, ин мусалмон намешавад, молаш ва хунаш ҳаром намешавад. Шейх Муҳаммад ибни Абдулваҳҳоб мегӯянд: субҳаналлоҳ, бубинед, ки чӣ қадар масъала масъалаи бузург аст. Аз ин дигар масъалаи бузурге вуҷуд надорад, аз ин дигар масъалаи зарурие вуҷуд надорад, аз ин дигар масъалаи ошкору возеҳе вуҷуд надорад. Баракаллоҳу фикум, баракаллоҳ фикум. Ва ин суханҳое ки мо гуфтем, ин суханҳои уламои аҳли суннат валҷамоат аст аз садри ислом то ба имрӯз. Дар китоби шарҳи усули эътиқоди Аллалакаи ё ки шарҳи сунна Албарбаҳарӣ ё ки шейх Ибни Батта Алибана, китобатул Ибана, ё ки китобҳои шайхулислом Таймия, Ибн Қайим Алҷавзӣ, ё ки ба назар бикунед ба ҳамаи китобҳо, ё ки китоби шарҳи Таҳовӣ Абулиззи Ҳанафӣ, ин маъруф аст ва ба ин ба иҷмои уламои аҳли суннат ва муслимин аст. Пас аз ин суханҳо фаҳмида мешавад, ки ла илаҳа иллаллоҳ ҳамон вақт қабул аст, ки панҷ чиз ба вуҷуд ояд. Аз ин ҳадис фаҳмида мешавад, ки ла илаҳа иллаллоҳ ҳамон вақт қабул мешавад, ки ин шартҳои панҷгона ба вуҷуд ояд. Албатта, шарти сиҳате ки ҳафто ҳаст, он ҷудо ҳаст, бо он ҷудо аст. Аввалин шарташ бигӯем талаффуз кардани ла илаҳа иллаллоҳ. Инсон бояд ла илаҳа иллаллоҳро талаффуз бикунад. Вақте ки ман мусалмонам мегӯяд ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммаду расул, ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ ва ашҳаду ан Муҳаммаду расулуллоҳро бигӯед. Ҳамин тавҳид аст. Шаҳодат маънояш илм асту иқрор асту тасдиқ асту қабул аст. Дуввумин чизе ки баъд аз талаффуз кардед, дуввумин чизи зарур илм аст. Илм ба ҳамин калимаи тавҳид маънояшро бояд бидонед. Аз ин ҳадис фаҳмидем ки маънои ла илаҳа иллаллоҳро надонед, шумо муваҳҳид нестед, шумо мусалмон нестед. Имрӯз чӣ қадар мусалмонҳо маънои ла илаҳа иллаллоҳро хуб медонанд, саҳеҳ медонанд. Баъзеҳо маънои ла илаҳа иллаллоҳро ё бисёрии инсонҳо маънои ла илаҳа иллаллоҳро намедонанд. Агар донанд, хато медонанд, ноқис медонанд. Хусусан дар минтақаи ману шумо. Бечора худашро мусалмон мегӯяд, ҳатто ин калимаи кӯтоҳи зебои осонро гуфта наметавонад. Дар шаби никоҳаш ба як азобе мулло такрор мекунонад, ба як азобе мегӯяд, маънояшро намедонад. Валлоҳи биллаҳи таллоҳ, ҳар касе ки маънои ла илаҳа иллаллоҳро намедонад вай мусалмон нест. Хоҳ намоз хонад, хоҳ ибодат кунад, коре накунад, маънои ла илаҳа иллаллоҳро бояд бидонад ки ла илаҳа иллаллоҳ чӣ мехоҳад, чӣ мақсад дорад. Анамин мағзи тавҳид аст. Маънои ла илаҳа иллаллоҳро нафаҳмида муваҳҳид шудан ин номумкин аст. Талаффуз бикунад, маънои ла илаҳа иллаллоҳро бидонад, ҳам зану ҳам мард. Пас шумо бародарон, хоҳарон, кӯшиш бикунед, ба мардум расонед, паҳн бикунед ки ла илаҳа иллаллоҳ маънояш чи аст, чӣ мехоҳад. Ва дар масъалаи ла илаҳа иллаллоҳ ба фазлу карами Аллоҳ 100 ҳалқа пайҳам, 100 ҳалқаи дарсӣ сабт намудем. Иншоаллоҳ дар гурӯҳ, дар гурӯҳи Телеграм ва инчунин дар Ютуб метавонед ки иншоаллоҳ дастрас кунед. Ва баъд аз ин севумин чизе ки аз ин ҳадис фаҳмидем ки зарур аст барои инсон мусалмону муваҳҳид шудан аст, ин иқрори ин калима аст. Ин иқрор кардани калимаи тавҳид, талаффуз намудан ва иқрор намудан аз ҳамдигар чӣ фарқ дорад? Масалан, яке аз шумо агар суол кунед ки талаффуз кардани ла илаҳа иллаллоҳ ва иқрор кардани ла илаҳа иллаллоҳ аз ҳамдигар чӣ фарқ дорад? Талаффуз ин амали забон аст, иқрор ин қавли қалб аст, амали қалб аст. Бигӯем амал не, қавли қалб аст, яъне аз қалб аст, сухани қалб аст. Иқрор ин тасдиқ. Баракаллоҳ фикум. Яъне лафз ин сухани забон, иқрор ва тасдиқ ин сухани дил аст. Баракаллоҳ фикум. Чорумин чизе ки барои муваҳҳид шудан зарур аст, амал кардан аст. Ин калима амалро мехоҳад, тавҳид амалро мехоҳад ва бузургтарин амал куфр битоғут аст, алвало валбаро аст, яъне дӯстӣ кардан ба муъминин, бароат ҷустан аз кофирин, ки имрӯз дар ин масъала мо бениҳоят заъфи шадид дорем. Уммати ислом дар боби бароат бениҳоят заиф аст. Баракаллоҳ фикум. Амал чист? Амал намудан ба тақозои калимаи ла илаҳа иллаллоҳ, ба талаботаш, ба аслаш. Яъне ягона Аллоҳ субҳанаҳу ва таолоро ибодат бикунад ва ширкро тарк бикунад. Анамин амал аст. Бузургтарин амри Аллоҳ ки тавҳид аст ба ҷо биёрад. Тавҳид яъне ифродуллоҳи фил ибода, ягона Аллоҳ субҳанаҳу ва таолоро ибодат бикунад ва ширкро тарк намояд. Ин амал аст. Амали ла илаҳа иллаллоҳ ҳамин аст ва боқӣ монда дигар талаботҳои ла илаҳа иллаллоҳро ба ҷо биёрад. Панҷумин чизе ки бе ин муваҳҳид шудан номумкин аст, куфр бар тоғут, куфр варзидан бар тоғут. Ва ин аз ҳама масъалаи зарурист. Имрӯз дар байни уммати ислом фаромӯшшудатарин чиз амал, усул анамин аст. Куфр бар тоғут ин усули имон аст. Ба яке аз толибилмоне ки мутахарриҷи фориғуттаҳсили донишгоҳи Мадинаи Мунаввара буд ҳамнишаст будем ва чандин аз бародарони аҳли тавҳид ҳам ҳамроҳи мо нишаста буданд. Худи ман ҳам ба фазлу карами Аллоҳ, алҳамдулиллаҳи роббил оламин, фориғуттаҳсили донишгоҳи Мадинаи Мунаввара қисми шариат ҳастам. Бо он бародар бигӯем каме суҳбат ва муноқишае доштем ки ӯ норизогии худашро аз баъзе аз ҷавонҳои мусалмони миллати тоҷик изҳор карду баён карду гуфт: имрӯз ҷавонони тоҷике ба вуҷуд омадаанд ки фақат куфр бар тоғут мегӯянд, фақат куфр бар тоғут сухан мекунанд, моро азият медиҳанд. Ҳамин куфр бар тоғут, дин ғайр аз куфр бар тоғут дигар чизе надорад. Субҳаналлоҳ, толиби илми суханро мегӯяд. Шармаш бод, аз сабаби ҷаҳлаш аст. Ман гуфтам ки бародар, пеш аз ин ки ба ин суоли ту касе ҷавоб бидиҳад ё ки худи ман ҷавоб бидиҳам, ба ту як суоли оддӣ аст ки куфр бар тоғут дар кадом зинаи дин ҷойгир аст? Оё ё ки дар кадом зина ва табақаи имон ҷойгир аст? Дини мо се табақа дорад, ё ки имон се мартаба дорад. Мартабаи асл, асос ки таркаш куфр аст. Мартабаи дуввум, воҷибот ки таркаш куфр нест, аммо фаҳмидаву дидаву дониста тарк кунед куфр аст, кофир мешавед. Мартабаи севум ки мустаҳаббот аст, мустаҳаб аст. Кунед савоб мегиред, накунед гунаҳгор мешавед. Куфр бар тоғут мустаҳаббот аст, оё мустаҳаб аст ё ки воҷиб аст ё ки асл аст, яъне асос аст? Ҷавоб дода наметавонад. Ҷавоб ҳамин аст ки куфр бар тоғут ин асли имон аст, асос аст, пайдевор аст ки вақте ки ин пайдеворро каҷ мегузоред, тамоми дини шумо каҷ меравад. Чӣ хеле ки дар байти тоҷикӣ ҳам мегӯянд: гар ниҳи ғишти аввал каҷ, меъмор каҷ, то сурайё меравад девор каҷ. Агар тавҳид, агар куфр битоғут каҷ гузошта шавад, асоси дини шумо, решаи дини шумо, ин пайдевори дини шумо каҷ гузошта шавад, хато гузошта шавад, ғалат гузошта шавад, хонаи шумо, дини шумо то охир каҷ меравад. Тавҳид каҷ шавад, дин дуруст шуданаш номумкин аст. Тавҳид хато шавад, дин дурусту саҳеҳ шуданаш номумкин аст. Пас бубинед ки ғафлат дар куҷо аст, хатогӣ дар куҷо аст. Ва тамоми уламои аҳли суннат валҷамоат вақте ки дар масъалаи куфр битоғут, яъне дар масъалаи тавҳид сухан мекунанд, куфр битоғутро бениҳоят хуб баён мекунанд. Ва шайх Муҳаммад ибн Абдулваҳҳоб рисолаи хос дар ин масъала, китоби хос доранд. Шайх Сулайман ибн Саҳман ва дигар уламои аҳли суннат валҷамоат, шайхулислам ибн Таймия, ибн Қайим алҷавзӣ ва ғайра ва ғайра уламои аҳли суннат валҷамоат китобҳои хос дар ин масъала доранд. Аллоҳу акбар. Пас бубинед, ҳар касе ки ла илаҳа иллаллоҳро бигӯяд, аммо амал надошта бошад, куфр битоғут надошта бошад, яқин надошта бошад, яъне шурути ҳафтгонаи ла илаҳа иллаллоҳро надошта бошад. Шурути ҳафтгонаи ла илаҳа иллаллоҳ шурути сиҳат аст: илм, яқин, муҳаббат ё ки бигӯем сидқ, муҳаббат, ихлос, қабул, инқиёд. Баракаллоҳу фикум. Ки ин якеаш агар тарк бишавад, инсон мусалмон намешавад. Ва ба ин уламо иҷмо карданд. Ин ба иҷмои тамоми уламо аст. Чӣ хеле ки шайх Сулайман ибни Абдуллоҳ дар китоби Тайсиру лазиз алҳамид дар шарҳи китоби тавҳид иҷмои уламоро зикр мекунанд. Мегӯянд: аҷмаа алуламау ала маъна залик фала будда фи лисма من الإتيان بالتوحيد والتزام أحكامه وترك الشرك. أجمع العلماء على من قال لا إله إلا الله وهو مشرك أنه يقاتل حتى يأتي بالتوحيد. یعنی علما اجماع کردند که هر کسی که لا اله الا الله بگوید وی مشرک است و وی کشته با وی جنگ کرده می شود تا زمانی که توحید را بیارد. یعنی لا اله الا الله باید به خودش ин панҷ чизро дошта бошад: амал, куфр битоғут, иқрор, тасдиқ ва дигар он шартҳои дигаре ки мо ба шумо баён кардем. Ҳафт шарте ки ла илаҳа иллаллоҳ дорад. Пас баракаллоҳу фикум, ин буд маънои тавҳид. Дар ҳақиқат ин ҳадис маънои тавҳидро баён мекунад. Баракаллоҳу фикум. Аммо ду чизе ҳаст ки бо ҳамин ду чиз куфр битоғут ҳосил намешавад. Шумо хуб диққат бидиҳед. Куфр битоғут, усули дин бо ду чиз ҳосил намегардад ё ба сабаби ду чиз ҳосил намегардад. Якумаш шак аст. Шакку шубҳаву райбу тараддуд. Тараддуд, шак, шубҳа. Шак чист? Тараддуд чист? Яъне дудила шудан, интихоби ҳақиқӣ накардан дар як масъала. Дудила мешавед. Дар як масъала шак мекунед. Шак, дудила шудан, интихоб накардан, дар ҳолати эҳтимол боқӣ мондан. Яъне шакку шубҳа кардан дар куфр варзидан ба тоғут. Тоғута дидед, фаҳмидед, шинохтед, аммо шак карда, унро такфир накарда, ба он куфр наварзида меистед. Ин далолат мекунад ки куфр битоғут ҳоло ҳосил нашудааст. Дуввуминаш таваққуф кардан дар куфри битоғут. Чӣ хеле ки дар китоби Фатҳулмаҷид, шарҳи китоби тавҳид, ё ки Қуррату уюни лмуваҳҳидин, ё ки Тайсиру лазизи лҳамид, ё ки Ибтолу тандид омада аст. Шакку тараддуд ва шак кардан ё ки таваққуф кардан, куфр бар тоғутро ба ҷо наовардан, куфр аҳамият надодан, беаҳамиятӣ кардану ин чизро ба инобат нагирифтан далолат мекунад ки инсон муваҳҳид намешавад. Пас маънои тавҳид чист? Маънои тавҳид ифродуллоҳи субҳанаҳу ва таъала фил ибода, ягона ибодат кардани Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала, яктопараст шудан, яктопараст шудан, ибодатро танҳо ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала анҷом додан, тамоми ибодатро. Ибодат чист? Ибодат ин исми ҷамъ ҳаст, яъне ибодат як калимае ҳаст ки дар зераш бисёр чизҳоро дар бар мегирад. Аммо ҳамин бисёр чизро мо як қоида мегузорем ки ҷамъ мекунад. Ликулли ма юҳиббу Аллоҳ ва ярзо, ҳар як амале ки Аллоҳ ҳамун амалро анҷом доданашро дӯст медорад ва аз ҳамун анҷоми ҳамун амал хушаш меояд, хоҳ ин амал забонӣ бошад, хоҳ эътиқодӣ бошад, хоҳ қавлӣ бошад, хоҳ эътиқодӣ бошад, хоҳ амалӣ бошад, ҳар як сухане ки, ҳар як фикру андешаю ақидае ки, ҳар як амали ҷисмие ки Аллоҳ хушаш ояду аз ҳамин амал розӣ бошад, пас донед ки ин ибодат аст. Некию падару модар Аллоҳ хушаш меояд, пас ибодат аст. Як азиятро аз мусалмон дур кардан, ба мусалмон кӯмак кардан, ибодат кардан, рӯза доштану намозу закоту ҳаҷҷу ҳамаи ин чизҳо ибодат аст. Покиву тозагию муҳаббату. Пас ҳамин ибодатҳоро ҳамашро ба Аллоҳ анҷом диҳем, ба хотири Аллоҳ анҷом бидиҳем, ихлос дошта бошем ва баъд аз ин ширкро тарк бикунем, аҳли ширкро тарк бикунем ва куфр бар тоғут варзем. Куфр бар тоғут варзем. Алвало валбаро дошта бошем, бароат дошта бошем. Анамин тавҳид аст. Анамин тавҳид аст. Ва баракаллоҳу фикум. Ва баъд аз ин инсон муваҳҳид мешавад. Ва баъд аз ин инсон муваҳҳид мешавад. Баракаллоҳу фикум. Пас кадом инсонҳо ба тоғут куфр наварзидаанд? Касоне ки ба тоғут куфр наварзидаанд киҳоянд? Мисол бигӯем, ҳар касе ки имон ба тоғут дорад, имон ба қабре, тоғути ба ҷон, ба инсон, тоғути ба ҷон, ҷондор инсон, яъне ба тоғуте боварӣ кунад, тоғутро итоати 100% бикунад, дар куфри ширк ҳам итоат бикунад, тоғутро дар ҳама ҳолат пайравӣ бикунад. Мо баён намудем, тоғути ҳизб вуҷуд дорад, тоғути ҳокимои ба ғайри ҳукми Аллоҳ ҳукмкунанда вуҷуд дорад, тоғути маҳкама вуҷуд дорад. Ба маҳкамаи тоғутҳо равед, 100% бовар кунед, ин имон ба тоғут аст. Тоғути сеҳру ҷоду, соҳирону ҷодиён вуҷуд дорад. Ба назди онҳо равед, онҳоро тасдиқ бикунед, пайравӣ аз онҳо бикунед, гуфтаҳои онҳоро бовар кунед, шумо имон ба тоғут доред. Инҳо куфр, ҳамчунин инсонҳо куфр ба тоғут надорад. Ба ягон ҳизби сиёсие дохил шудед, ҳизби сиёсии дунявӣ ё ки худашро ба ислом нисбат дода, исломие ки имрӯз худашро ба ислом нисбат медиҳад, аммо шиораш илмониву либероливу секуляризму либералу ва демократӣ. Ё ки ин гурӯҳҳои ҳизбҳои, тамоми ҳизбҳои куфрие ки имрӯз ҳаст, ба ҳамун дохил шад, ин ҳам тоғут аст. Гуфтаҳои онҳоро итоат бикунад ва 100% бикунад. Ба хотири ин ҳизбҳо алвала валбароро анҷом бидиҳад. Ин тоғутпараст аст, имон ба тоғут дорад. Тоғути ҷондор, тоғути маънавӣ, тоғути беҷон. Тоғути беҷон ба қабрҳо эътиқод бикунад, ба назди онҳо равад. Ин ҳама тоғутпараст аст, мушрик аст, имон ба тоғут дорад ва ин муъмин, муваҳҳид, мусалмон нест. Дуввумин намуди касоне ки муваҳҳид нестанду имон ба тоғут доранд, ё ки бигӯем куфри битоғутро анҷом надодаанд, ҳар касе ки тоғутро саҳеҳ бишуморад, тоғутро тарафдорӣ бикунад, тоғутро дифоъ бикунад, лашкари тоғут бошад, ба хотири тоғут биҷангад, ба хотири тоғут дифоъ кунад, ба хотири тоғут аҳли тавҳидро рад бикунад, аҳли тавҳидро хавориҷ бигӯяд, аҳли тавҳидро такфирӣ бигӯяд, аҳли тавҳидро муташаддиду сахтгир бигӯяд, аммо тоғутро тарафдорӣ бикунад, ба тоғут мулоиму хидматгори тоғут бошад, тоғутро, роҳашро, равиши тоғутро саҳеҳ бидонад. Хоҳ тоғути маънавӣ, хоҳ тоғути ҷондор, хоҳ тоғути беҷон, кадомеаш ки набошад, агар инро саҳеҳ донад, инам куфр битоғут надорад, муваҳҳид нест ва ла илаҳа иллаллоҳ гуфтааш дуруст нест. Севумин қисм касоне ки куфр битоғут надоранд, яъне муваҳҳид нестанд, дар масъалаи ин ки куфр битоғут надоранд, инҳо касоне ҳастанд ки мардумро ба тоғут ва тоғутпарастӣ маҷбур мекунанд, мардумро лозим мешуморанд. Баракаллоҳ фикум. Мардумро маҷбур мекунанд ки тоғутпараст бошанд. Баракаллоҳ фикум. Бале, имрӯз чӣ қадар мардумҳо ҳаст ки худашро мусалмон медонад, аммо лашкари тоғут аст, ё ки мардумро даъват ба сӯи тоғут мекунад. Тоғути ин ҳокимони биғайри ма анзалаллоҳ, тоғутҳои маҳкамагӣ, тоғутҳои бигӯем ин ҳизбҳо, яъне мардумро ба сӯи дини Аллоҳ, ба сӯи Аллоҳ даъват намекунад, мардумро ба сӯи тоғут даъват мекунад ва мардумро маҷбур мекунад. Мардумро имрӯз кӣ маҷбур ба тоғутпарастӣ ё ки итоати тоғут мекунад? Инчунин лашкарҳои тоғут аз милисаҳо ё ки бигӯем ин мардҳои амниятӣ, ҳар як ин системаи давлате ки мардумро маҷбур мекунад ки итоати ин қонун бикунад, қонунаш ки тоғут аст, бо худашро мусалмон мегӯяд, инҳо мусалмон нест, инҳо тоғутпараст аст, инҳо муваҳҳид нест. Худаш агар 1000 бор бигӯяд ки ман муваҳҳидам, муваҳҳид нест, мусалмон нест. Касе ки муваҳҳид нест, мушрик асту мусалмон нест, кофир аст. Ё ки мадҳ кардани тоғут, сано хондани тоғут, дӯст доштани тоғуту аҳли тоғут, ҳамаи инҳо ҳам инсонро тоғутпараст мекунад ва куфр битоғут инчунин инсонҳо надорад. Барои ҳамин бародарони азиз ва хоҳарони бузургвор, агар шумо қодири радди инкори тоғут набошед, ҳеҷ гоҳ тарафдори онҳо набошед, хомӯш бошед. Қудрат надошта бошед, хомӯш бошед, аммо онҳоро саҳеҳу дурусту мадҳу хубу ва сано нагӯед ва нисбати тоғуту тоғутпарастону аҳли тоғут муҳаббат надошта бояд муҳаббат надошта бошад, бояд буғзу кароҳат дошта бошад, адоват дошта бошад. Ё ки ҳимоя кардани тоғут, ҳар касе ки тоғутро ҳимоят мекунад, инҳо куфр бар тоғут надоранд. Ҳар касе ки ба хотири тоғут дӯстӣ мекунад ё ба хотири тоғут душманӣ мекунад, яъне агар тоғутпараст шудӣ, ба ту дӯст аст, тоғутпараст нашудӣ, ба ту душман аст. Имрӯз субҳаналлоҳ чӣ қадар миллионҳо инсон аст, ки вақте ки фаҳмид, ки ту муваҳҳид ҳастӣ, ба ту душман мешавад. Имрӯз душманони мо алҳамдулиллаҳ меҷӯшад, на ба хотири худам, на ба хотири ин ки ман як инсони бад ҳастам. Имрӯз тамоми аҳли деҳа, тамоми аҳли шаҳр, тамоми минтақае ки мо дар ҳамон минтақа зиндагӣ кардаем, ҳама медонанд, ки мо амин будем, содиқ будем, мо ба онҳо хиёнате накардем, на ба пулу моли онҳо, на ба обрӯи онҳо, на ба чизе аз чизи дигари онҳо мо хиёнате накардем, бадие накардем. Аз мо некӯӣ диданд, бадиӣ надиданд. Аз хурдӣ то ба имрӯз ҳеҷ алҳамдулиллаҳ нуқсоне, камбудие дар байни онҳо надорем. Одобу ахлоқ, фаҳму дарк хуб буд, аммо онҳо, бисёре аз онҳо ба хотири ин аз мо меранҷанд, ба хотири ин моро дӯст надоранд, ба хотири ин аз мо мегурезанд, ки мо муваҳҳид шудем. Ба хотири чӣ? Ба хотири онҳо тоғутпарастанд. Онҳо мехоҳанд, ки мо лашкари тоғут бошем. Бале, имрӯз бисёр мардум аст, мардуми оддӣ аз сабаби ҷаҳл ҳамин тавр шудааст, ки вақте ки ту тоғутпараст шудӣ, лашкари тоғут шудӣ, ҳимоякунандаи тоғут шудӣ, як ҳаромхӯр шудӣ, туро дӯст медоранд, ба хотири ин ки шояд рӯзе аз рӯзҳо ту як кӯмаке расонӣ. Аммо вақте ки ту муваҳҳид шудӣ, ту содиқ шудӣ, хизматкунандаи дини Аллоҳу нусратдиҳандаи дини Аллоҳ ва даъваткунанда ба сӯи Аллоҳ ва даъваткунанда ба сӯи тавҳид шудӣ, туро бад мебинанд. Боке нест, аммо донанд, ки ба ин корашон онҳо тоғутпараст шуданд ва куфр битоғуташон дуруст нашуда асту саҳеҳ нест ва муваҳҳид нестанд. Пас ин чизҳое буд, ки ба тоғут дахл дорад. Пас ҳоло сухан мекунем ба аҳли тоғут, тоғутпарастон, яъне ҳар касе ки буғзу адоват нисбати тоғут надорад, ҳар касе ки душманӣ бар тоғут надорад, ҳар касе ки бароат аз тоғут намекунад. Яъне бароат чист? Тарки тоғут, душмании тоғут, адовати тоғут, безории тоғут, барои нобуд шудани тоғут ҳаракат намекунад ва ҳар касе ки тоғутҳоро такфир намекунад, кофир намешуморад, инҳо ҳам куфр битоғут надоранд. Пас як масъалаи замонавӣ, як қазияи муосире ки имрӯз вуҷуд дорад дар масъалаи куфр битоғут ҳамин аст, ки ба ҳар яки ману шумо зарур аст, ки мо куфр биварзем ба тоғути замонаамон, ба тоғути ҳамин дар асри ҳозир вуҷуд дошта, ба монанди судҳои қонуние ки вуҷуд дорад, маҳкамаҳо. Ҳар як ноҳия, ҳар як вилоят маҳкама дорад, суд, суди район, вилоят ва ғайра. Ҳамаи анамин минтақа, ин маҳкамаҳо, ин суд, ин бино бинои тоғутӣ, ин маҳкама маҳкамаи тоғутӣ, мо бояд ба инҳо куфр варзем, инҳоро тарк бикунем, ба назди онҳо шикоят, мушкилоти худро пешниҳод накунем, ба назди онҳо шикояткунон наравем, касеро ба суд надиҳем. Ба суд додан ва муроҷиат кардан ба суди куфрӣ ин тоғутпарастӣ аст. Фарқе надорад, ин як суди иқлимӣ бошад, маҳаллӣ бошад, оламӣ бошад, фарқе надорад. Ва инчунин куфр варзидан ба ҳукуматҳои тоғутӣ. Имрӯз ҳукуматҳое ҳаст, ки ҳукуматҳои куфрӣ ҳаст, мегӯяд, ки мо христианӣ ҳастем, ҳамаш христиан аст ё ки яҳуд аст, аммо як идда ҳукуматҳо аст, ки худашро мусалмон меномад, худашро мусалмон медонад. Ба монанди масалан назар кунед давлатҳои арабӣ ё ки назар кунед ба давлатҳое ки дар минтақаи Осиёи Марказӣ вуҷуд дорад: Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Қазоқ, Қирғиз. Инҳо Президенташ, раиси ҷумҳураш худашро мусалмон медонад ва худашро дар мазҳаби Абу Ҳанифа медонад ва гӯё ки инҳо пешвоёни мусалмонанд, гӯё ки инҳо давлатдорашон давлатҳои ислом, давлати инҳо гӯё ки давлати мувофиқи Қуръону суннат. Яъне Қуръону суннат ҳамин демократия аст. Инҳо гӯё ки пайравони паёмбар ҳастанд, инҳо як беҳтарин инсон ҳастанд. Муфтиҳои ин субҳаналлоҳ фурӯхташудаю бадбахте ки илмро, ҳақро пинҳон мекунад, динро ба як нархи арзон мефурӯшад ба хотири шикамаш, ба онҳо фатво медиҳад, мегӯяд ки шумо ин ҳастеду он ҳастед, маҳдӣ ҳастеду ғайр ҳастед. Ҳамаи инҳо тоғут аст. Инҳо ҳукуматҳои тоғутӣ аст. Ягонтааш исломӣ нест. Бӯи ислом ҳамин онидааст. Ҳамаш тоғутӣ, куфрӣ, ширкӣ ва ҳамаи ин ҳокимонаш кофир, мушрик аст. Ҳар касе ки ҳаминро рад мекард, ин мурҷиа ҳаст, мадхалӣ ҳаст, ҷаҳмӣ ҳаст, ҷомӣ ҳаст. Барон ки ин ба иҷмои уламои аҳли суннат валҷамоат аст. Чӣ хеле ки Ибни Таймия раҳимаҳуллоҳ таала, Ибни Катир дар китоб Бидаят ниҳая иҷмои уламоро нақл мекунанд. Ибн Қайим алҷавзӣ иҷмои уламоро нақл мекунанд ва дар ин масъала китобҳо, садҳо китоб навишта шудааст. Бояд мо куфр варзем. Тарафдори ин ҳукумат, ин ҳукуматро лоф задан, хуб гуфтан, барои пешрафти ин ҳукумат ҳаракат кардан сухан накунем, ҳаракат накунем. Ҳар касе ки ҳамин корро анҷом медиҳад, ин муваҳҳид нест. Агар натавонӣ зидди ин ҳукумат, хомӯш бош, хомӯш зиндагӣ кун, ба дарунат бад бин, буғзу адоват дошта бош. Чаро ки ин тоғут аст. Баракаллоҳ фикум. Ё ки агар ҳукуматро гуфтем, ё подшоҳояш, аз подшоҳаш бароатро эълон кун, ҳамашро мушрик, кофир бигӯ, бароатро эълон бикун, душманӣ бикун. Ё ки аз ин маҷлисҳои қонунбарори парлумоне ки маҷлиси миллӣ, маҷлиси олӣ, депутатҳое ки аст, ҳамаи инҳо тоғут аст. Ба онҳо дӯст шудану ҳамкорӣ кардану ғайра кардан, ин ҳамааш тоғутпарастӣ аст. Ё инчунин ба монанди васоили ахборӣ ё васоили хабардиҳӣ, эъломии тоғутӣ, ба монанди имрӯз тамоми каналҳо ва шабакаҳое ки имрӯз ё радиоҳое ки имрӯз дифоъ аз тоғут мекунанд, инҳоро бояд бад бинӣ, назар накунӣ, ба инҳо бовар накунӣ. Имрӯз яке аз мушкилии мусалмонҳо ҳамин аст ки ба ахборҳо, ба он шабакаҳои телевизионӣ ё шабакаҳои интернетӣ, сафҳаҳои интернетӣ ё ки сафҳаҳои ахборӣ ё ки радиоҳои ки хабару ғайра аз номи тоғут ё ки ин ҳама аз тоғут ҳаст, васоили тоғутӣ аст, ба онҳо бовар мекунанд. Дар ҳаққи муслимин ҳар сухане ки ин тоғутҳо гуфт, аз ҳамон ҷо гӯш мекунанд, бовар мекунанд. Ё ки радиои озодӣ, радиои озодӣ ҳар рӯз мусулмонҳо 1000 бор, 50 бор, 10 бору 20 бор медаранд, мехонанд, ба ҳар чизе ки гуфтааст бовар мекунанд, фикр мекунанд ки онҳо дуруст мегӯяд. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло дар Қуръон мегӯяд: агар як мусалмон ба ту хабар биёрад дар ҳаққи мусалмони дигар, агар фосиқ бошад, ту ба гапи гуфтаи он бовар накун, аввал аниқ кун. Ҳоло агар кофир, як мусалмони фосиқ суханаш, хабараш қабул набошад, аввал бояд мо аниқ кунем, ошкор бикунем, фаҳмем, баъд қабул кунем. Бошад мунофиқе, муртадде, мушрике, кофире, тоғуте ба шумо хабар биёрад, шумо аслан ба ин хабар назар накунед, гӯш накунед. Аз ҳамин ҷиҳат ки мо замоне ки хабари тоғутҳоро гӯш кардем, радиои онҳоро, телевизиони онҳоро шабу рӯз дидем, мо заиф шудем. Нисбати мусулмонҳо гумонамон бад шуд. Аҳли тавҳидро бад дидем. Чаро ки вазифаи ин радио, вазифаи ин сафҳаҳои интернетӣ, шабакаҳо ва ин шабакаҳои телевизионӣ ки дар дасти тоғут аст, вазифааш бад нишон додани ислом, бахусус бад нишон додани аҳли тавҳид аст. Инҳо мегӯяд ки мо мусалмонем, мо исломро мехоҳем, аммо исломе ки ба худашон маъқул бошад, исломи нав. Номаш ислом аст, аммо дарунаш куфр асту ширк аст. Исломе ки худи ин куфор тоғутҳо сохтаанд, худашон ислом сохтаанд. Исломи нав, исломи Амрико сохтаву Россия сохта. Исломе ки риш надошта бошад, исломе ки ҳиҷоб надошта бошад, исломе ки куфр битоғут надошта бошад, исломе ки алвало валбаро надошта бошад, исломе ки тавҳид надошта бошад, исломи суфиҳо. Барои ҳамин бибинед, тамоми муфтӣ, тамоми имомчаҳое ки имрӯз ҳаст, ҳамааш суфӣ аст. Барои он ки суфӣ тавҳид надорад, суфӣ куфр битоғут надорад, суфӣ алвало валбаро надорад. Касе ки тавҳид надорад, касе ки алвало валбаро надорад, бароат надорад, куфр битоғут надорад ва дин надорад, вай барои куфр хатаре надорад. Барои ҳамин барои онҳо иҷозат аст, телевизион барои онҳо иҷозат аст, шабака иҷозат аст, минбарҳо иҷозат аст, ҳар рӯз конститутсия мехонанд, мегардад. Мушрикину куффор аст онҳо. Аммо барои аҳли суннат валҷамоат, барои муваҳҳидин, барои аҳли тавҳид, барои ҳақиқатан пайравони расули акрам с салламу салафи солеҳ ҳеҷ роҳе нест. Зиндагӣ ё дар даруни ҳабс мекунӣ, ё ки мегурезеву агар аллоҳ субҳана ва таъала насибат бикунад, дар даруни майдон шаҳид мешавӣ. Барои ҳамин Ҳасани Басрӣ гуфтанд: уламоро дар ду ҷо метавонед пайдо бикунед, уламои ҳақро, ё дар зиндон, ё дар майдон, ё ки гурезаву пинҳон. Субҳаналлоҳ, Абу Ҳанифаро заданду куштанд, Аҳмад ибни Ҳанбал зада шуданд дар ҳолате ки давлаташон давлати исломӣ буд, барои он ки ҳақгӯ буданд. Баракаллоҳу фикум. Пас бениҳоят зарур аст, ки аз китобҳои тоғут навишта, аз хабарҳои тоғут, аз ҳизбҳои тоғутӣ, аз муассисаҳои тоғутӣ, аз ин шабакаҳои сафҳаҳои тоғутӣ мо бояд чӣ кунем? Даст бикашем, аз инҳо дур бишавем ва ҳар як ҳизбе ки, ҳар як ҷамоате ки, ҳар як яъне шабакае ки худашро ба ислом нисбат медиҳад ва манҳаҷаш манҳаҷи исломӣ нест, куфр ба тоғут надорад, ин исломӣ нест, салафӣ нест, суннӣ аз аҳли суннат ва ҷамоат нест. Чаро ки онҳо куфр битоғут надорад ва куфр битоғутро як масъалаи оддӣ медонад. Пас бибинед, ҳар касе ки куфр битоғутро масъалаи оддӣ донист, ин аз аҳли тавҳид нест. Бо ҳамин ин ҳалқаро ба поён мерасонем ва биизни субҳанаҳу ва таъала дар ҳалқаи оянда ба шумо иншоаллоҳ боз маънои тавҳидро комилтар баён мекунем, масъалаи бароатро эълон мекунем, барои он ки бароат ин маънои тавҳид.